Ба Худо қасам, ончунон дӯстеш медорам, ки шаб ба ёдаш хоб мекунам. Рӯз мешавад, агар як бору дубор зангаш назанам, дилам тоқат намекунад. Очама мегӯ, очама мегӯ. Эй кош бо боридани борон ба мисли ҳавову фазо қалбу нияти баъзе нопокон муназзаву пок гардад. Вале афсӯс. Тухм якранга аст, вақте шикаст дуранга мешавад. Пас бидон, ки ҳар касеро ки шикастӣ, он дигар бо ту якранг намешавад, якранг намешавад. Дӯстҳои ин замона мисли гули аноранд, аз дур хуш намоянд, аз пеш бӯй надоранд.